роҳ аз шоҳроҳи зебоманзари Помир мегузарад. дар пеш моро 5-6 соати сафар миёни манзараҳои бошукӯҳи кӯҳистон интизор аст. ҳоло мо дар ағбаи Толдиқ қарор дорем. Агар ҳаво мусоид бошад, маҳз аз ҳамин ҷо бори аввал қуллаи Абуалӣ ибни Сино намоён мешавад. Ана худи ӯ. Дуруст, ин аввалин нуқтаест ки аз он қулларо дидан мумкин аст. баъзе гурӯҳҳо барои хӯроки нисфирӯзӣ дар яке аз юртаҳои водии Олой таваққуф мекунанд. Ин фурсати хубест, то бо зиндагии бодиянишинон, расму оин ва таомҳои миллии онҳо аз наздик ошно шаванд. ҳайати мо низ тасмим гирифт нӯшокии анъанавии онҳоро бисанҷад. қумис нӯшокии маъруфи кучманчиён мебошад. он аз шири турш карда шудаи шутур омода мешавад ва чанд ҳафта дар зарфи чармин нигаҳдорӣ мешавад. маҳз ҳамин тарзи тайёркунӣ таъму қувваи онро муайян мекунад. ниҳоят мо ба пойгоҳи асосӣ мерасем. дар ин ҷо рӯҳи даврони гузашта эҳсос мешавад. замоне ки кӯҳнавардӣ на танҳо як навъи варзиш, балки фалсафа, ормон ва муҳаббати инсон ба кӯҳҳоро таҷассум мекард. аксу ҳуҷҷатҳои бойгонӣ, лавҳаҳои хотиравӣ ва номҳои кӯҳнавардони машҳур хотираи он рӯзгорро нигоҳ доштанд. ин пойгоҳ бо эҳтиром ёди касонеро ҳифз мекунад ки солҳои пеш аз мо роҳ ба сӯи ин қуллаҳоро боз карда буданд. акнун навбати мост ки ин роҳро идома диҳем. одатан марҳилаи аввали мутобиқшавӣ ба баландӣ дар пойгоҳи асосӣ мегузарад. иштирокчиён шабро дар баландии 3600 метр сипарӣ намуда, рӯзи дигар ба шонаи Петровский баромади сабук анҷом медиҳанд. баъзан ҳатто то Хула мерасанд, вале ин ҳолат бештар истисно аст. баландӣ инсонро якбора қабул намекунад. онро бо шитоб фатҳ кардан мумкин нест. ин ҷо наметавон равандро тезонд ва на табиатро фиреб дод. ҳама чиз тадриҷан сурат мегирад. организм бояд зиндагӣ карданро дар муҳите омӯзад ки пештар барои ӯ ғайриимкон буд. азбас ки гурӯҳи мо қаблан то баландии 5000 метр мутобиқшавии ибтидоиро гузашта буд, тасмим гирифтем вақтро аз даст надиҳем. аз ҳамин сабаб рӯзи дигар мустақиман ба пойгоҳи якум воқеъ дар баландии 4500 метр роҳ пеш гирифтем. субҳи барвақт таҷҳизоти худро ба аспҳо бор карда ба сӯи пойгоҳи аввал ки дар баландии 4500 метр ҷойгир аст роҳ пеш гирифтем. дар пеш моро сафари тақрибан 14 километра интизор буд. 3 километри аввалро бо нақлиёт тай кардем, аммо қисми асосии роҳро мебоист пиёда тай намуда қариб 1 километр баландиро паси сар мекардем. аввал роҳ аз миёни марғзорҳои сабзу хуррам мегузашт. атроф пур аз гулҳои кӯҳии рангобаранг буд. дар ин баландӣ ҳанӯз замин гарм, ҳаво софу хушбӯй ва табиат зиндаву пуртароват менамуд. аммо бо ҳар қадаме ки болотар мерафтем, манзара дигаргун мешуд. сабзазор ҷои худро ба сангу харсангҳо иваз мекард. зери пои осори қадимаи пиряхҳо падид меомаданд. қабатҳои азими сангу хоки ҳазорсолаҳо пеш аз ҷониби пиряхҳо ба вуҷуд омаданд. ҳар қадар пештар мерафтем, бузургии кӯҳҳо равшантар эҳсос мешуд. қатор кӯҳҳои азим аз ҳар тараф иҳота мекарданд. дар муқоиса бо онҳо инсон танҳо нуқтаи бисёр хурде менамуд. дар ин ҷо ҳама чиз аз тасаввуроти инсон бузургтар аст. роҳ тадриҷан моро ба баландӣ мебурд. қадамҳо оҳистатар мешуданд, суҳбатҳо камтар. ҳар кас танҳо ба нафаси худ гӯш медод. баландӣ ҳанӯз ба организм таъсир намедод, вале аллакай аз худ дарак медод. мо акнун танҳо омӯхтани қоидаи асосии кӯҳнавардиро оғоз мекардем. қувваро дуруст тақсим кардан, шитоб накардан ва ба нафаси кӯҳ мутобиқ шудан. офтоб баландтар мебаромад ва мо низ ҳамроҳи он боло мерафтем. дар пас марғзорҳои сабз мемонданд. дар пеш бошад танҳо санг, ях ва шамол. километрҳои охир тамоман дигаргуна эҳсос мешуданд. ҷисм вазнинтар, ҷуздонҳо сангинтар менамуданд. ва инак баъди гардиши навбатӣ, пойгоҳи аввал пеши назар намудор гардид. баландӣ 4500 метр. гӯё ҷазираи хурди тамаддун дар миёни сангу пирях. дар ин ҷо мо чанд рӯз меистем, то организм ба баландӣ мутобиқ шавад. нерӯямонро барқарор кунем ва сипас роҳро ба сӯи қулла идома диҳем. хуб бачаҳо, расидем. баландӣ 4400 метр. ҳоло ҷойгир мешавем. хубӣ, таъссуроти аввал чӣ гуна аст? ҳамааш олист.
шаби аввал дар ин баландӣ барои ҳар кас як имтиҳони воқеӣ гардид. хоб ба чашм намеомад, сар сахт дард мекард, нафаскашӣ ҳатто ҳангоми оромӣ душвор мешуд. баландӣ ором вале пайваста аз ҳузури худ дарак медод. субҳ бачаҳо аз хаймаҳо хаставу беҳол баромаданд. касе дуруст хоб накарда буд, касе иштиҳо ҳам надошт. ҳама каме худро ғайриоддӣ эҳсос мекарданд. ман филми воқеиро навор мегирам. чӣ тавр хобам намебарад, чӣ тавр сарам дард мекунад, чашмонам месӯзанд ва бинӣ маҳкам шудааст. биният маҳкам аст? биниям маҳкам шудааст. аммо дар кӯҳ худро бад ҳис кардан баҳона барои таслим шудан нест. баръакс, яке аз роҳҳои беҳтарини мутобиқшавӣ ба баландӣ ҳаракат кардан мебошад. аз ҳамин сабаб, сарфи назар аз ҳолати ҷисмонӣ, имрӯз мо ба машқҳои пиряхнавардӣ мебароем. он чизҳое ки дар назари аввал хеле сода менамоянд, дар ин ҷо диққати комилро талаб мекунанд. ҳар як қадам бо пойафзоли миқдор бояд дақиқ бошад. ҳар иштибоҳ метавонад гарон анҷом ёбад. ҳар иштибоҳ метавонад бо фоҷиа анҷом ёбад. мо роҳ гаштан рӯи яхро машқ мекунем. тарзи берун кашидани ҳамсафар аз тархиши пиряхро меомӯзем. бо истифода аз асбоби махсус жумар бо ресмон боло мебароем. ин танҳо омӯзиши техника нест, ин омӯзиши эътимод аст. эътимоде ки баъдтар метавонад ҷони инсонро наҷот диҳад. рӯзи дигар аҳволи иштирокчиён хеле беҳтар гардид. иштиҳо баргашт. хоби шабона низ каме беҳтар шуд. ҳама худро хеле рӯҳбаланд эҳсос мекарданд. ба ин боз як воқеаи фараҳбахш илова шуд. имрӯз яке аз ҳамсафарони мо ҷашни 40-солагии худро таҷлил мекунад. қарор шуд ки ин рӯзи фаромӯшнашавандаро дар қуллаи Юхин дар баландии 5130 метр пешвоз гирем. ин қулла аввалин зиннаи ҷиддӣ дар роҳи мо ба сӯи ҳадафи асосӣ мебошад. аммо ин баромад осон нахоҳад буд. ҳамаи таҷҳизотро бояд худи мо бардорем. хаймаҳо, баллонҳои газ, озуқа ва тамоми таҷҳизоти шабгузаронӣ. мо қаймаро барпо кардем. ана ҷойгир шудем. ин ҳам хонаи муваққатии мост. хачхел бомаза аст, олиҷаноб. пас аз шабгузаронӣ дар қуллаи Юхин мо дубора ба пойгоҳи асосӣ фаромадем, то қувваамонро барқарор карда барои марҳилаи навбатӣ омода шавем. акнун моро яке аз душвортарин гузаришҳо интизор буд: баромадан ба пойгоҳи дуюм, ки дар баландии 5420 метр ҷойгир аст. бисёре аз кӯҳнавардон барои сабук кардани бори худ аз хизматрасонии ҳамлу нақли баландкоҳӣ истифода мебаранд. онҳо қисме аз таҷҳизоти худро ба боркашон месупоранд ва барои ин маблағ пардохт мекунанд. омадам, бачаҳо, дорӯи тарсро овардам. ана гиред, фардо ба роҳ мебароем. ташвиш дорӣ? не, қариб ки не. умуман нест. агар тамоман хавотир набошӣ, ин аллакай ғайриоддӣ аст. ростӣ ман каме ҳаяҷон дорам. фардо ҳам қисми воқеӣ мутобиқшавӣ оғоз мешавад. дар роҳ шикофҳои бисёре ҳастанд. ҳаво ҳам хеле сард мешавад. аммо бачаҳо, хавотир нашавед. ҳамааш хуб хоҳад шуд. аксари баромадҳо ба қулла шабона оғоз мешаванд. соати 3 шаб аст. организм ҳанӯз хоб мебошад. фикрҳо ҳам бо душворӣ бедор мешаванд. дар чунин лаҳза мушкилтарин кор аз ҳолати хоб баромадан мебошад. дар торикӣ ҳама чиз душвортар менамояд. аммо маҳз ҳамин вақт барои гузаштан аз пиряхҳо беҳтарин фурсат аст. сардии шаб пулҳои миёни тархишҳои пиряхро мустаҳкам нигоҳ медорад. рӯзона онҳо метавонанд аз вазни инсон фурӯ резанд. роҳ аз байни тархишҳои азими пирях мегузарад. онҳоро на ҳамеша дидан мумкин аст. баъзан танҳо як хати борики барф нишон медиҳад ки зери он садҳо метр холигӣ нуҳуфта аст. мо ба воситаи ресмони ягона ба ҳамдигар пайваст шуда хеле эҳтиёткорона пеш меравем. ҳар қадам санҷида мешавад. ҳар ҳаракат бояд ҳисобшуда бошад. аммо ин ягона хатар нест. дар нишебиҳои болоӣ барф ҷамъ мешавад. баъзан танҳо як шамоли сахт ё заминларзаи ночиз кофист ки тарма ба ҳаракат дарояд. гарчанде тармафароӣ дар ин ҷо зуд рух намедиҳанд, аммо агар сарзанад метавонад хеле фоҷиабор бошад. дар роҳ ба пойгоҳи дуюм мо аз маҳаллаи яке аз чунин тармаҳои азим мегузарем. роҳ чӣ гуна буд? осон набуд, воқеан ҳам хеле душвор буд.
дар ҳамин баландӣ яке аз иштирокчиёни гурӯҳи мо Сергей худро бад ҳис кард. набзи дилаш хеле баланд шуд. сатҳи оксигени хунаш бошад якбора поён рафт. ин аломатҳои бемории шадиди баландкӯҳ мебошанд. қарор шуд ки шабро дар хайма ҳамроҳи ӯ гузаронем. Андрей, кадом аломатҳо нишон медиҳанд ки дигар баромадан мумкин нест? аввалин нишона заифии шадид аст. пас аз он карахти ангуштон ва лабҳо пайдо мешавад. нафаскашӣ тез мегардад. набз ҳатто ҳангоми оромӣ аз 120 зарба дар 1 дақиқа зиёд мемонад. агар баъди чанд соат ҳолат беҳтар нашавад, нафаскашӣ боз ҳам мушкилтар мегардад. шахс эҳсос мекунад ки гӯё чизе рӯи қафаси синааш вазнинӣ дорад. ин метавонад оғози варами шуш бошад. баъдан ҳолати боз ҳам вазнинтар сар мешавад. одам фикрашро дуруст ҷамъ карда наметавонад. ҳаракатҳо ноустувор мешаванд. ҳамоҳангии ҷисм халал меёбад. ҳар қадам бо душворӣ анҷом дода мешавад. ин аломатҳои варами мағзи сар мебошанд. хатар дар он аст ки худи бемор на ҳамеша вазъияти худро дарк мекунад. инро бештар атрофиён пай мебаранд. масалан, агар аз ӯ номашро пурсӣ, чанд сония фикр мекунад ва танҳо баъд ҷавоб медиҳад. ҳатто саволҳои оддитарин барои ӯ мушкил мешаванд. дар чунин ҳолат идома додани баромад қатъиян манъ аст. бояд фавран ба баландии пасттар фаромад. ҳолати дигаре низ ҳаст ки метавонад кӯҳнавардро тарсонад. ин нафаскашӣ бо ном чейн стокс мебошад. баъзан инсон шабона аз хоб бедор шуда ҳис мекунад ки нафасаш номунтазам шудааст. ин ҳолат дар баландии аз 5000 то 6000 метр маъмул аст. одатан он гузаранда буда сабаби воҳима нест. пойгоҳи дуюм дар баландии 5400 метр ҷойгир аст. он каме болотар аз минтақаи машҳури сковородка қарор дорад. маҳз дар ҳамин ҷо соли 1990 яке аз фоҷиабортарин ҳодисаҳои таърихи кӯҳнавардӣ рух дода буд. он вақт тарма пойгоҳи кӯҳнавардонро зеҳ кард. дар натиҷа 43 нафар ҳалок шуданд. имрӯз пойгоҳ дар ҷои нисбатан амтар сохта шудааст. бо вуҷуди ин, кӯҳ ҳеҷ гоҳ комилан бехатар намемонад. дар ин баландӣ ҳатто барои чанд дақиқа аз қайма дур шудан низ эҳтиёткорӣ зиёд талаб мекунад. Сергей ва Аян ҳоло ба поён мефароянд. вазъи Сергей хуб нест. организмаш ба ин баландӣ мутобиқ шуда натавонистааст. дар ин ҷо мондани ӯ дигар маъное надорад. ба боло баромадан метавонад, вале мо ҳам ҳақ надорем ӯро танҳо гузорем. ҳамин тавр Сергей ба пойгоҳи поёнӣ баргашт, то саломатиашро барқарор кунад. бо вуҷуди пешгӯии номусоиди обу ҳаво, ман ва Евгений қарор додем ки ба пойгоҳи сеюм, воқеъ дар баландии 6100 метр бароем. азбаски ҳаво бо суръат бад мешуд, шабгузаронӣ дар он ҷо хавфнок буд. аз ин ро мо танҳо баромади радиалӣ анҷом додем. то пойгоҳ баромада, баъди чанд соат боз ба поён фаромадем. вазъи ҳаво ҳар лаҳза шиддат меёфт. роҳ пурра зери барфи нав пинҳон гардида буд. шамол баъзан чунон сахт мевазид ки нигоҳ доштани мувозинат душвор мегашт. мо то зону дар барф роҳ мекушодем. ҳар қадам қувваи хеле зиёд талаб мекард. ана расидем. ин ҳам пойгоҳи сеюм. шамол хаймаҳоро қариб аз ҷо меканад. умед дорем ки онҳо то бегоҳ тоб меоранд. ростӣ хеле сард шудааст. ҳоло каме истироҳат мекунем ва боз ба поён мефароем. дар чунин ҳаво дар ин ҷо мондан маъное надорад. ман ба хаймаи Евгений медароям. ӯ дар ҳолати хоб аст. ба ӯ каме ҳасиб овардам. пас аз 1 соат бояд боз ба роҳ бароем. хуб Евгений, пойгоҳи сеюм чӣ гуна аст? мехоҳӣ дар ҳамин ҷо зиндагӣ кунӣ? зиндагӣ кардан мумкин аст, аммо ростӣ ин ҷо бисёр сахт аст. ҳама чиз тар шудааст. шамол ҳатто ба даруни хайма ҳам медарояд. бале, шамолҳои бисёр сахт мевазанд. худи ҳамон рӯз мо бемушкилӣ боз ба пойгоҳи дуюм дар баландии 5400 метр баргаштем. субҳ, ана хаймаи ман. девори паҳлӯяш пурра канда шудааст. хушбахтона шабона барф моро зер накард. шамол хаймаро қариб пурра корношоям кардааст. дигар таъмир карданаш ғайриимкон мебошад. ҳоло ба пойгоҳи якум мефароем, то истироҳат кунем. ҳатто аз хайма баромадан метарсам. агар хаймаи ман чунин ҳолат дошта бошад, пас боқимондаҳо чӣ аҳволе доранд?
аз хайма танҳо чанд порчаи матоъ боқӣ мондааст. шамоли шабона қудрати худро пурра нишон дода буд. субҳи рӯзи дигар ҳаво тамоман дигар шуд. осмон соф, шамол қариб набуд. ин ҳамон рӯзе аст ки метавонистем ба фатҳи ниҳоӣ қулла бароем. аммо мо қарор додем ба пойгоҳи асосӣ баргардем. баъзан чунин қарор қабул кардан бисёр душвор аст. гӯё маҷбур мешавӣ як роҳро боз аз аввал тай намоӣ. аммо маҳз ҳамин бозгаштҳо қисми муҳимтарини мутобиқшавӣ ба баландӣ мебошанд. дар пойгоҳи асосӣ мо 3 рӯзи пурра истироҳат мекунем. сипас бо нерӯи нав ба фатҳи ниҳоӣ қулла мебароем. қариб ба пойгоҳи асосӣ расидем. қисмати душвори роҳро пушти сар кардем. имрӯз бошад дигар рӯҳияш тамоман дигар шудааст. мо чанд рӯзи захиравӣ дорем. дар ҳамин муддат бояд фаҳмем ки ҳаво кай беҳтар мешавад. аммо ҳоло як гирдбоди пурқувват омадааст. ҳаво сард шуд. қулла пурра дар абр пинҳон монд. вале мо интизор шуданро идома медиҳем. ҳамин ки имконияти муносиб пайдо шавад, барои фатҳи ҳалкунанда мебароем. ана ба роҳ мебароем. ростӣ каме ҳаяҷон дорам. ҳамааш хуб мешавад. ҳоло ин мисли як имтиҳон аст. мо боз ҳамон роҳеро тай мекунем ки чанд рӯз пеш гузашта будем. аммо ин дафъа ҳама чиз дигар аст. қадамҳо сабуктар шуданд. организм аллакай ба баландӣ мутобиқ шудааст. ҳатто фикрҳо низ оромтар ва устувортар гардиданд. акнун мо дигар барои мутобиқшавӣ намеравем. акнун мо барои фатҳи қулла меравем. дар роҳ ба сӯи пойгоҳи аввал мо бо Евгений каме суҳбат кардем. номи ман Евгений Романенко аст. акнун метавонам бо ифтихор бигӯям ки 40 сола шудам. зулрӯзи 40-солагиамро маҳз дар ҳамин кӯҳ дар пойгоҳи аввал ҷашн гирифтам. ҳоло ки мо барои фатҳи қулла меравем, худро чӣ гуна эҳсос мекунӣ? ростӣ экспедитсияи аввал тамоман дигар буд. он вақт танҳо шавқу ҳаяҷон доштам. ҳама чиз ҷолиб менамуд. ман пайваста навор мегирифтам, аз ҳар манзара лаззат мебурдам ва фикр мекардам чӣ қадар зебост. вале ҳоло рӯҳият дигар шудааст. ҳангоми баромади аввал кӯҳ танҳо як орзу менамуд, аммо баъди 10 рӯзи зиндагӣ дар баландӣ инсон онро дигар хел дарк мекунад. дар ин муддат мо аз рӯҳбаландон ва кӯҳнавардони зиёди қиссаҳои гуногун шунидем. қиссаҳо дар бораи одамоне ки аз сабаби варами шуш маҷбур шуданд аз баландӣ фавран поён фароянд. дар бораи онҳое ки ҳатто ҷисман хеле пурқувват буданд, вале организмашон ба баландӣ мутобиқ шуда натавонист. мо инчунин дидем ки чӣ тавр ҳамсафари худи мо низ Сергей дар баландии 5400 метр худро бад ҳис кард. он вақт инсон мефаҳмад ки танҳо омодагии ҷисмонӣ кафолати муваффақият нест. баландӣ ба ҳар организм ба таври худ таъсир мерасонад. баъзан ҳатто 200 ё 300 метр фарқи амудӣ метавонад вазъиятро тамоман дигар кунад. дар пойгоҳи дуюм ман худро хеле хуб ҳис мекардам. ҳатто сарам дард намекард. вале вақте ба тарафи пойгоҳи сеюм баромадем, дар баландии тақрибан 5800 метр ногаҳон ҳис кардам ки нерӯям тамом шуда истодааст. ҳар қадам барои ман хеле вазнин гардида буд. тарсидӣ? Не, тарс не. Фақат интизор набудам ки организмам чунин вокуниш нишон медиҳад. ман намедонистам баландӣ ба ман чунин таъсир мерасонад. вақте ки мо ба пойгоҳи сеюм расидем, ман танҳо як кор карда тавонистам. дар хайма дароз кашидам. ҳатто болишро ҳам дуруст паҳн накардам. фақат мехостам нафас гирам. баъзан нафаскашӣ ногаҳон тезу номунтазам мешуд. ҳамон ҳолате ки онро нафаскашии чейн стокс меноманд.
ин чанд сония давом мекард ва баъд худ аз худ мегузашт. аммо дар пеш боз як имтиҳони бузургтар интизор буд. аз пойгоҳи сеюм то қулла тақрибан 1000 метр баландшавии амудӣ боқӣ мондааст. на 200 метр, на 300 метр, балки 1000 метр. дар чунин баландӣ ин масофа хеле бузург аст. ростӣ ман ҳаяҷон дорам. на аз он сабаб ки метарсам, балки барои он ки намедонам организмам дар ин баландӣ чӣ гуна рафтор мекунад. агар эҳсос кунам ки идома додан ба саломатӣ хатар дорад, ҳатман бармегардам. ҳадаф танҳо ба қулла расидан нест. муҳим он аст ки саломат баргардӣ. ман мехоҳам дар қулла истам, аммо танҳо дар сурате ки саломатӣ ва обу ҳаво иҷозат диҳад. ҳар саҳар аз хайма мебароям, ба осмон нигоҳ мекунам. андрей низ ҳамин корро мекунад. ҳарду ба абрҳо менигарем ва орзу мекунем ки онҳо пароканда шаванд. соат 4 саҳар аст. ҳоло ҳам барф меборад. мо қариб 1.5 соат пештар, аммо каме дертар аз хайма мебароем. барф меборид, аммо он қадар зиёд набуд. мо аз пойгоҳи дуюм баромадем. дақиқтараш ман баромадам. жека аз хурсандӣ пояфзули дандонадорашро фаромӯш кард. баъд ба пас гашт. ҳозир бояд баргашта ба мо расад. аз либосе ки дар тан дорам, аллакай фаҳмидан мумкин аст ки моро чӣ интизор аст. биҳишти ҳақиқӣ ва ё баръакс. умедворам ки шомгоҳ дар қулла ҳаво каме ором мешавад. тибқи пешгӯии ҳаво рӯзи 18 дар қулла шамол набояд бошад. бубинем боз чӣ мешавад. ин равзанаи хуби обу ҳаворо на танҳо мо, балки дигар гурӯҳҳои кӯҳнавардон низ интизоранд, то ба қулла бароянд. навбат дар масир танҳо дар эверест нест. ин барои ҳар як масири тиҷоратии кӯҳҳои бузург як ҳодисаи маъмулӣ мебошад. баъзан маҷбур мешавӣ ки оромона аз паси занҷираи дарози кӯҳнавардон ҳаракат кунӣ. жека, кӯҳнавардӣ кори туст? бале. пас аз он ки дубора ба пойгоҳи сеюм баромадем ва ҳавои хеле хубро шоҳид шудем, ману жека қарор додем ки ба қуллаи раздельная бароем. баландии он 6148 метр аст. дар роҳ мо аз манзараҳои бошукӯҳи помир ва уфуқи беохири қуллаҳои барфпӯши тоҷикистон лаззат мебарем.
хуб, Жека ба қулаи раздельная баромад ва ба нуқтаи баландтарини он расид. вақти хоб расидааст. бояд хуб истироҳат кунем. фардо рӯзи ҳалкунанда мебошад. ҳоло шаб аст. мо аз хоб бархестем. ҳаво гӯё моро даъват мекунад. шамоли сабук мевазад. ин имконият аст. аз пойгоҳи сеюм кори воқеӣ оғоз мегардад. дигар ҳеҷ гуна мутобиқшавӣ ба баландӣ нест. танҳо мубориза барои зинда мондан дар ин баландӣ. баромадан дар торикӣ оғоз мегардад. хушбахтона ин дафъа шамол нест. хуб, мо ҳоло дар баландии 6400 метр ҳастем. чӣ тавре ки мебинед, баъзеҳо аз баллонҳои оксиген истифода мебаранд. ин ба ҳар кас ба тарзи худ кӯмак мекунад. ба онҳо нигоҳ карда ман воқеан ҳайрон мешавам. баъд дар баландии 6400 метр каме истироҳат, нафасро барқарор ва суръати бо низоми қадамҳоро дубора пайдо намудан имкон дорад. нишебии тӯлонӣ дар қитъаи бо номи корди кӯҳӣ бо ресмонҳои муҳофизатӣ муҷаҳҳаз шудааст. ин ҷо гарчанде нишеб аст, аммо нисбатан бехатар мебошад. ташаккур мегӯем ба гурӯҳи насбкунандаи ресмонҳо барои кори боэътимодашон. дастро ба жумар мегузорӣ. металли яхкарда аст. дастони карахтшуда. ҳаракатҳои оддӣ ки набояд хато анҷом дода шаванд. гузариш. як қадам ва боз як қадам. нишебӣ тадриҷан ҳамвортар мешавад. истгоҳҳо кӯтоҳ мегарданд. ҳатто ҳангоми рост истодан нафас намерасад. организм дигар қувваашро барқарор намекунад. он танҳо тоқат мекунад. имрӯз бисёр лаҳзаҳои зиёд буданд ки воқеан мехостам баргардам. ҳатто ҳоло ҳам. росташро гӯям, хеле душвор аст. аммо ҳоло мо ба баромадгоҳи қаторкӯҳ наздик мешавем. шамол ба рӯямон мезанад. мувозинат дар ҳадди имкон аст. аз тарафи чап ва рост зебоӣ тасаввурнопазир. ҳавои шаффофи кӯҳӣ ки гӯё одамро беҳудуд ором мекунад ва чашмро ба худ ҷалб менамояд. дар ин ҷо хаста шудан мумкин нест. аммо маҳз ҳамин ҷо хастагӣ ба ҳадди ниҳоӣ мерасад. қисми охирини роҳ аз ҳама фиребанда аст. ба назар осон менамояд, аммо тамоми нерӯи боқимондаро мегирад. ва танҳо вақте ки дигар нерӯе барои харҷ намемонад, қуллаи деринтизор пешу рӯят пайдо мешавад. Жека, ту ин корро кардӣ. Офарин, ту қаҳрамонӣ кардӣ. ин осон набуд. бо худ, бо заъфҳои худ, бо шубҳаҳои худ мубориза бурдан лозим омад, аммо мо тавонистем. Жека дар хола истодааст. ӯ ба ин ҷо расид. чӣ эҳсоси аҷибе аст вақте мебинӣ ки ҳамаи мо имрӯз дар ҳамин ҷо ҷамъ омадаем. ба кӯҳҳо биёед ҷанобон, аммо танҳо дар ҳавои хуб. дар пеш боз фаромадан аст ва ин нисфи тамоми роҳ мебошад. бисёриҳо фаромаданро нодида мегиранд. ман ҳамеша ҳангоми баромадан дар бораи он фикр мекунам ки чӣ гуна бармегардам. 86% ҳамаи ҳодисаҳои нохуш дар кӯҳҳо маҳз ҳангоми фаромадан рух медиҳанд. мо қувваҳои охирини худро ҷамъ мекунем ва ба поён ҳаракат менамоем.
ҳоло мо дар баландии 6400 метр ҳастем. ҳангоми фаромадан аллакай овози ман ҳам дигар намебарояд. ҳамааш тамом шуда истодааст. аломатҳои беобшавии организм равшананд, аммо ҳанӯз бояд роҳ равем, бояд идома диҳем. ӯ ба ман чунон нигоҳ мекунад, гӯё ман душмани халқ бошам. ҳатто барфе ки барояш мерасад зуд об шуда истодааст. мегӯяд ба ӯ чархбол лозим аст. чархбол мехоҳад. пас аз қулла танҳо як эҳсос мемонад, гӯё ту боз як зиндагии дигарро аз сар гузаронидаӣ. аз як тараф сабукӣ, гӯё бори вазнине ки муддати дароз бар дӯш буд ниҳоят раҳо шудааст. аз тарафи дигар як ғамгинии ором, зеро роҳе ки ту ин қадар тӯлонӣ ба сӯи он мерафтӣ ба анҷом расид. ҳангоми фаромадан ҳар кас ба фикрҳои худ ғарқ мешавад. ману Жека паҳлӯи ҳамдигар меравем, аммо ҳар кадом дар бораи чизҳои гуногун фикр мекунем. ман дар бораи экспедитсияи оянда, дар бораи кӯҳҳои наве ки дар пешанд, вай бошад дар бораи мусобиқаҳое ки ӯро дар Олтой интизоранд. роҳҳо дигар мешаванд, ҳадафҳо дигар мегарданд, аммо як эҳсос барои ҳардуи мо яксон аст. эҳсоси пирӯзии ором, фаҳмиши он ки ҳадаф ба даст омад ва ин аз ҳазор сухан бештар моро ба ҳам наздик мекунад. мо ҳамчун дӯст, ҳамчун ҳамсафарони кӯҳӣ боз ҳам наздиктар шудем. танҳо як чиз ногуфта монд. афсӯс ки Сергей натавонист ин лаҳзаҳоро бо мо тақсим кунад, аммо шояд дафъаи дигар бахташ хоҳад омад. дар ин ҷо як чизи шинос вуҷуд дорад, гӯё вақт дар ин ҷой доимо давр мезанад. ҳамон тавре ки 10 солаҳо пеш дар соли 1974 онҳоеро ки аз қулла бармегаштанд ҳамчун қаҳрамон пешвоз мегирифтанд ва шояд имрӯз мо танҳо роҳи онҳоро арзанда идома додем. ман мехоҳам ба ҳама орзу кунам ки ба ҳадафи худ бирасанд, аммо бидуни зарар ба саломатӣ. ба ҳама ақлу ҳуши солим мехоҳам, яъне бе қаҳрамониҳои нолозим, бе худбоварии зиёдатӣ. набояд пешакӣ бигӯед ман ҳатман меравам, ман ҳатман мерасам, ман ҳатман метавонам. дар мо чунин таҷриба ҳам буд. баъзеҳо махсусан ҷавонон бо ҳаяҷони ҷавонӣ фикр мекунанд ман ҳам ҳамин чизро анҷом медиҳам, аммо баъд маълум мешавад ки ҳама чиз метавонад тамоман дигар шавад. кӯҳҳо тағйир намеёбанд, инсонҳое тағйир меёбанд ки як рӯз қарор медиҳанд ба кӯҳҳо бароянд. мо ба ин ҷо барои қулла омадем, барои эҳсосот, барои эҳсоси пирӯзӣ, аммо бо худ чизҳои бештареро мебарем. хотираи ҳар қадам, хотираи одамоне ки дар паҳлӯямон буданд, хотираи эҳсосоте ки дар ин экспедитсия гирифтем. баландии ҳама сарбориҳои зиёдатиро аз инсон мегирад ва шояд маҳз барои ҳамин дар он баландии инсон ба ҷаҳони ботинии худ наздиктар мешавад. мо ба поён, ба хона, ба зиндагии оддӣ бармегардем, аммо як қисми вуҷудамон ҳамеша дар ин ҷо мемонад. ташаккур эй бузургҷоссаи сафед ки моро қабул кардӣ ва иҷоза додӣ ки баргардем.